салом тамошогарони шабакаи оламии харид ва фуруши мошинҳо. дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо пешкаши мо як чанд мошини беҳтарини фурушӣ мебошад. Audi, Daewoo Nexia, Mercedes-Benz E-Classic, S-Classic бо нархҳои дастрас. барои ин то охири наворо тамошо кунед дӯстони азиз ва дар комментари ҳатман нависед ки ҳам мошинҳоро мо пешкаши шумо гардонем, бештар пешкаши шумо гардонем дӯстон. айни ҳол мо кӯшиш дорем ки беҳтарин мошинҳоро пешкаши шумо кунем, ҳар хел мошинҳои қиммат вайронаро пешкаш накунем. барои ҳамин ҳатман дар комментария нависед. баъд як рекламаи кӯтоҳ давом метем. дӯстони азиз, бародарое ки айни ҳол маро дидаисед, кадмед ки агар хоҳед ки бонус ба даст биёред, шумо метавонед шанс доред ки пул кор кунед. ссилкае ки дар комментария мешавад, просто медоред регистратсия мекунед ва шотона аз 1000 то 5000 пур мекунед. шумо метавонед соҳиби 7000 рубл ба ғарзаи 5000 пуркарагӣ худон шавед. барои ҳамин фақат дер нашуда бо промокоди олам дар ҳамин ссилкае ки дар комментария мешавад, дароед приложениеро скачат кунед ва дар вақти регистратсия дар ҷои промокод олам нависед ва шотона пур кунед то ин ки соҳиби бонус шавед. хай дӯстон, инак дӯстони азиз, пешкаши мо Mercedes-Benz S-Classic соли 1999 30 сол шудааст. коробкаш механик мебошад, биомоториш 1.8, нави сӯзишвориш газ ва бензин. мошин айни ҳол воқеъ аст дар шаҳри Душанбе. приводи мошин қафо мебошад, рангаш кабуд гузашт седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидор яъне бошад занг занад, боз муомила мекунем. дар болои капоти мошин муомила мешавад, гуфт соҳиби мошин. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 52000 сомонӣ ба рубли русӣ гардони 348000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш насозед. ҳатман навору дар шабакаҳои интернетии мо WhatsApp ва дигар ғайраҳо паҳн намоед. мегзарем ба мошини навбатӣ. дӯстони азиз, боз пешкаши шумо як мерседеси дигар Benz S-Classic соли 1994 33 сол шудааст. коробкаш механик мебошад, биомоториш 1.8, нави сӯзишвориш газ ва бензин. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. приводи мошин қафо мебошад, рангаш баклажани торик мебошад, гузашт седан, сечка цвет тёмный баклажан, евро 4 диско, рамашка, чехол, чёрный салон, магнитофон, монитор ходовой 100% мебошад, люк дорад, кузов объемный. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 200000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар дӯстони азиз занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мо бошад мегзарем ба мошини навбатӣ. дӯстони азиз, пешкаши мо боз як мерседеси дигар Benz E-Classic мебошад. соли 1993 сол шудааст. коробкаш механик мебошад, биомоториш 2.5, нави сӯзишвориш дизел яъне ки солярка. мошин воқеъ аст дар хуҷам, приводиш қафо, рангаш сурхи баклажан мебошад, гузашт седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфт соҳиби мошин. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 21000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 40000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. чӣ гуна ки мебинед дискош престижни мебошанд. дӯстони азиз, ссилкае ки дар комментария мешавад, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш дар омада регистратсия кунед ва шод бигзаронед. шумо метавонед бонус бигиред. мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ Audi A4 соли 2008 33 сол шудааст. коробкаш автомат, нави сӯзишвориш танҳо бензин, биомоториш 2 мебошад, приводиш пеш, рангаш серебрист. мошин воқеъ аст дар шаҳри Душанбе, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфт соҳиби мошин. салон чӣ гуна ки мебинед, кожния престиж, ҳамаш қоидавия. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 401000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. дӯстони азиз, занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. мо бошад мегзарем ба мошини навбатӣ. дӯстон, фаромӯш насозед, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш, ссилкаи дар комментария як бор дароед. инак дӯстони азиз, пешкаши мо Daewoo Nexia соли 2010 33 сол шудааст. коробкаш автомат, биомоториш 1.5, нави сӯзишвориш газ ва бензин. приводи мошин пеш мебошад, рангаш сурхи ҷигарӣ мебошад, гузашт седан. мошин воқеъ аст дар турсунзода. мошин дар беҳтарин ҳолати техникӣ қарор дорад. соли 2010 як сола документ дорад. 4 баллони нав, гидравлик, рулаш, моториш простой, газ, бензин. хулоси гап ягон камбудӣ надорад, гуфт соҳиби мошин. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ, бо рубли русӣ гардонем 193000 рублӣ мешавад. барои маълумотҳои бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз,
навори мо ва шумо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки то охир наворро тамошо кардед ва моро дастгирӣ кардед. Як ҷавон ташаккур. дӯстони азиз, миннатдории худро ба ҳамаи шумо баён мекунам. аз ҳамаи шумо аввалан эҳтиромона хоҳиш ки ссилкае ки дар комментария мешавад дар омада регистратсия кунед ва чотона пур кунед то ин ки бурд кунед. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо сарбаландӣ, хонаободӣ, тани сеҳат, имони мустаҳкам. хоҳонам аз ҳамаи шумо боз эҳтиромона хоҳиш ки дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошед.